Шаби аввал вақте ки бандаро дар қабр мемонад, хешу таборош ки мегарданд, ин рӯҳ фарёд мекушад. Ҳама ёру дӯстош меран, худаш танҳо мемонад, мешинад гирья карда. Ҳазрати Мавлои Рума мегӯяд: ҳама ҳастанду ҳамроҳи ту то гӯр, ҳама ҳастанду ҳамроҳи ту то гӯр, зану фарзанду ихвону зару зур. Раванд ин ҳамроҳон ғамнок бо ту, наёяд ҳеҷ кас дар хоб бо ту. Меран то пеши қабрам мо китин. Вақте ки танҳо мемондай, Парвардигори меҳрубон нидо мекарда. Шаб ки медаромада, даҳшат ҳама ҷоре ки торикӣ фаро мегирифта аз Парвардигор ба барои бандаи мӯминаш таҷаллӣ мекарда, мегуфта: عبدي رجعوا.